Падаркаи калон яъне ки дар анами дурунай бародаро ӯ падарка ман мегӯм ки тусай дар дасти кадоми тиғалтӣ ҳамун шоҳҷоизара мегирад. Падаркара ҳеҷ ка намедума. Ола биё биё хола. Ҳами хеб биги бира. Неки ҳамиҷа як минут хола. Бародаро салому алайкум. Нигоҳ кунед ки дар ҳамиҷа чӣ хеле ки бародаро ана дар дурун модар аста. Бародари азиз мо желател накадомиш ки агар ки нахоҳад камераш намекунем. Неки алҳамдулилла ки бародаро ҳамашон розигӣ додистанд. Нигоҳ кунем бародарҷоно дар ҳамиҷа 7 падарка ҳаст. 7 падарка мефураш дар инҷа хушки мефураш дар хонаш хушкна чизе ҳаст ки иншоалло ба он рахидо бовар дорад ки ай мо розӣ мешаванд. Бародаро дар инҷа ягон сум додагӣ нестанд. Ҳамин хел ҳаст акуҳо ина ягон кас ягон сум додагӣ нест, ягон чиз додагӣ нестанд. Ҳамин козери калон, падаркаи калон яъне ки суда қазоқ додагиянд. Падаркаи калон яъне ки дар анами дурунай бародаро ӯ падарка ман мегӯм ки тусай дар дасти кадоми тиғалтӣ ҳамун шоҳҷоизара мегирад. Ҳамин хел аст акуҳо апои бародарам ина ҳамаш мақсад гӯш карданд. Якта бигиранд бародаро ҳамаи кадом компания омадагиям? Компанияи бувои лангарӣ. О, бародари азиз, мақсад иншоалло ба он рахидо далнеши кӯшиш мекунем ки аз ида бо хубташа оз мо қарор дорем дар метро Марино. И парам ҳо дар магазин қарор дорем, ай вихиди 4 миёй ҳамиҷа хулас ира ҳамиҷа даҳай. О, ана капакума бозира далша меба. Та бозира мегзарони. Биё давай та бариш так да. Ин ҳамиҷа да ҳозир нигоҳ кунед. Ба очират бия тай бигире бире. Биё ба очират биёе бигире бире. Хола биё биё хола. Ҳами хеб биги бира. Неки ҳамиҷа як минут хола. Пятёрочка. Перекрёстка. Алейкум салом. Хоҷа лифта. Хобакаҷа. Алҳамдулилла ҳамиҷа мака биё гап нест. Нигоҳ кун. Шуҳрат ман як чиз мегӯм. Шуҳрат ман як чиз мегӯм ҳамиҷа. Ман ҳамиҷа як чиз мегӯм. Ина шоҳидӣ наи бародаро қатъи ҳамин модар зад назад як духи грандиоз гай ноима падарка. Тамом. Бес. Биги апа, биги коғаза биги бирас. Коғазта биги хатмадан хепача бира муса брахад. Авҷа дад бес. Хада топ бигиш биги ака. Биги ака биги ҳеҷ кана била коғазта. Арам хелиш. Биги бира. То охира нигоҳ накун. Биги бира. Биё, биги бира. Биё. Ака биё. Бетай, я минут биги. Бира. Биё ака хада биги. Хоб. Ҳама каса ҳуй мекунӣ. Ҳозир бес. Ҳама каса ҳуй мекунӣ. Ҳама каса. Бес дусти ҷабиё. Инами 6 та падарка мефурад ака ҳозир ҳуйш кун. Бес мефурад тага ҳуйш кун. Бихап. Биё ҷа. Биё. Мо қатъи нами бозира қатъи мебарем. Нигоҳ я минут бе. Нигоҳ кун. 1,5 русид метавон. 2,000. 2,5. Бес. 2,5. Ҳуй. Ҳуйш кунам. Бестак 5000 мегӯм. Камай. 5000. Не бакар нарса падарка мега падарка. Падарка мега падарка бародар чера дидестес. Амо. Нигоҳ кун. Падаркара ҳеҷ ка намедума. муборак шавад ки дар компанияи ака анҷом граница рафти наи туҳфа айнои магазин золотая вода тада падарка дар рӯзои хуб ҳозир мо ира иҷада мемонем упаковка хушрӯ мекунем коробкашда метемуд мегирӣ мере хуна ина хуш омаден ҳама соқ саломат омаде бо соқ саломат бирем тамом Таҷон шумин гап нест. Ай рафтан омадан хола боз бо ма як духи дига падарка мекунам.